дар меҳмонхонаи ҳайат реҷенси душанбе бо ташаббуси муассисаи давлатии маркази миллии патенту иттилоотӣ вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи байналмилалии моликияти зеҳнӣ зери шиори ихтироот аз ғоя то маҳсулот форуми байналмилалии ихтироъкорон ва навоварон доир гардид. Шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. дар доираи форуми байналмилалии ихтироъкорон ва навоварон намоиши дастовардҳои ихтироъкорони ҷумҳурӣ дар шакли лавҳаҳо, варақаҳои иттилоотӣ баргузор гардид. намояндагони вазорату идораҳо, олимони муассисаҳои илмиву таълимӣ, мутахассисону коршиносони соҳавӣ ва бахши хусусӣ аз намоишгоҳ дидан карда, баргузории форумро ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои устувори пайванди илм ба истеҳсолот муҳим арзёбӣ намуданд. муовини сарвазири мамлакат иброз дошт, ки мақсади асосии форум дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти анҷом додани кашфиёту ихтироъоти нав, ҷорӣ намудани усулҳои инноватсионии пешбурди таҳқиқоти илмӣ ва техникаву технологияҳои муосир, таҳкими алоқаи байни илм ва истеҳсолот, баланд бардоштани татбиқи амалӣ ва самаранокии натиҷаҳои таҳқиқоти илмӣ, баррасии масъалаҳои соҳа ва рушди минбаъдаи иқтисодиёти кишвар мебошад. Сейчас на территории Таджикистана охраняется более 8 тысяч изобретений из различных стран мира. Это самые важные изобретения, которые есть в мире. Это изобретения, которые дают возможность пользоваться гражданам Таджикистана самыми передовыми технологическими достижениями. дар форуми байналмилалии ихтироъкорон ва навоварон, ки намояндагони вазорату идораҳо, олимон, намояндагони бахши хусусии ихтироъкорони Тоҷикистон, созмони умумии ҷаҳонии моликияти зеҳнӣ, ташкилоти патентии Авроосиё, Федератсияи Русия ва ҷумҳурии Беларус иштирок доштанд, ҳузурӣ ва ба таври фосилавӣ суханронӣ намуданд. дар форум тарғибу ташвиқи масъалаҳои марбут ба ҳифзи моликияти зеҳнӣ ва дастгирию ҳавасмандгардонии ихтироъкорону навоварони ҷумҳурӣ ва минтақа мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар форуми мазкур намоишгоҳи ихтироъкорони ба қайд гирифташуда ба намоиш гузошта шудааст, ки ихтироъкорони мазкур метавонанд ихтироъотҳои худашонро ба молистеҳсолкунандагон, меҳмонони аз хориҷи кишвар омада муаррифӣ намуда, ин ҳам як пайвасти ихтироот ба истеҳсолот мебошад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди моликияти зеҳниро яке аз афзалиятҳои рушди бахши иҷтимоии кишвар ҳисобида, дар ин самт барномаҳои мушаххаси илмиро роҳандозӣ намудааст. гуфта шуд, ки айни замон дар шаҳри Душанбе барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо амал мекунад ва илова бар ин ҳамасола ҳафтаи илм, технология, инноватсия ва ихтироъкории наврасону ҷавонон ташкил ва баргузор карда мешавад, ки ҳадафи он тақвияти нерӯи зеҳнӣ, ташаккули фарҳанги техникӣ ва дастгирии ихтироъкорон мебошад. эттилоъ дода шуд, ки ояндаи наздик дар шаҳри Душанбе IT парк ва маркази ихтироъкорони ҷавон ифтитоҳ мегардад.